тамошобинони азиз ва ҳаводорони шоу барномаи озмунии Парвин, агар шумо пайваста шоу барномаи озмунии Парвинро ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст пайгирӣ менамоед, пас даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин оғоз гардид ва иштирокчиёнро рақобати ҷиддие дар пеш интизор аст. Ман гуфтание надорам, танҳо гуфтанӣ ҳастам ки иштирокчиён аз ҳар шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишварамон омаданд ва маҳорати худро пешкаш менаманд. Пас марҳамат. ман Одинаева Басона хонандаи мактаби мусиқии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ мебошам. Тӯли 5 сол мешавад ки дар ин мактаби мусиқии ноҳияи Ҳамадонӣ таҳсил менамоям. Ман дар даври аввали озмуни Парвин суруди Тоҷикистонро пешкаш намудам ва имрӯз суруди ман ном дорад хонаи мо. Ман бисёр мехоҳам ки дар ин озмун ғолиб бароям ва бо ҳунару маҳорати худам ҳакамонҳоро дар ҳайрат гузорам. хуб Басонат, ба даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин хуш омадед. Ташаккур. Басонат, мегуфтед ки шумо бисёртар дар кадом жанр сароиданро дӯст медоред ва имрӯз дар кадом жанр месароед? анъанавӣ ва эстрадӣ ва имрӯз мехоҳам дар жанри анъанавӣ ширкат варзам. хуб, мегуфтед ки дар дилатон тарсу ҳаяҷон надоред, чунки аллакай даври дуюм аст, рақобатҳо ҷиддитар ҳастанд, аъзои ҳакамон сахтгир ҳастанд? Не онқадар. яъне тарс надоред? Пас шуморо ба санъат даъват кардаистон, ба шумо мувофиқ? ман Одинаева Басона хонандаи мактаби мусиқии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ мебошам. шеъри Мирзо Турсузода, оҳанги Зиёдулло Шаҳидӣ. گفته بودین که میهمان
хайрулло муродзода ҳастам аз ноҳияи исмоили сомонӣ. Ман дар даври аввал суруди Fight Song-ро пешкаш намудам ва ба даври дуюм роҳат ёфтам. Дар даври дуюм бошад бо тайёрӣ ҷиддӣ омадам. Ҳоло бошад композитсияи Celine Dion My Heart Will Go On, яъне бо номи Titanic машҳур аст. ҳамин композитсияро пешкаши ҳакамон мегардонам, гарчанде ки овозам мутатсия шуда истодааст. Кӯшиш мекунам ки ба даври сеюм роҳат ёбам. Мо миннатдор аз телевизиони кӯдакон ва наврасон ба Ористон ҳастем ки ба мо кӯдакон наврасон чунин имкониятҳо медиҳад ки худро дар саҳнаи калон санҷем ва маҳорати худро ба ҳамаи тамошобинон нишон диҳем. аввалан салом ба устодони бузурги ҷодаи санъат. Хайрулло Муродзода ҳастам аз ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе. Суруде ки ҳозир ба шумо пешкаш менамоям композитсияи Celine Dion My Heart Will Go On аст ки бо тахаллуси Titanic машҳур аст.
ташаккур ба ҳардуи шумо. Дар ҳақиқат баромади бениҳоят хуб буд. Ман то ҳол намефаҳмам ки ба кӣ овоз диҳам, ба кӣ овоз надиҳам. Фикр дорам ки хоб дар натиҷа мебинем. биёен ки боз як мисрагӣ мехондед, агар имкон мешуд. майлаш ки басона хондед суруди зиёдулло шаҳидӣ, оҳанги ба шеъри мирзо турсунзода. Бисёр хуб. Ин суруди классикӣ аст аслан, барои ин ки тамоми ҳофизои Тоҷикистон мехонанд. ҳозир ягон суруд хонед ба тарзи акапелла мегӯем, бе мусиқӣ. ҳамин хеле чӣ қадаре ки авоз доред шурӯъ карда баромада як бор мо аъзои ҳакамот ба хонда тед. майлаш ме گلکاری کنم خانه و دیوار و دره فریاد کنم یارک هر دم سفره یاران یاران کار به کارم نگیره نی پودی نی هر باغ نمیفارد مرا ташаккур. Акун имконият мешид Хайрулло боз як суруди дигаре. Фикр дорам ки агар камтар тоналитааш зиёд баландтар бошад, хубтар мешуд. нотаи болота нишонта як бор. дар фалсет ҳам мумкин. ин аз маҳорати худат вобаста. рости гап ман бо Хайрулло ҳамкорӣ кардаям ва ман пешакӣ гуфтагӣ будам ки ҳозир овозат камтар ломка, яъне ки мутатсия рафта истодааст. эҳтиёт кардан дар кор. боз ту ба фалсет рафтӣ. эҳтиёт кардан дар кор. хуб, марҳамат. фикр дорам ки мо ба овоздиҳӣ шурӯъ мекунем. ҳар дутонам маҳорати хуб дорен. ҳам сурудхонӣ, ҳам чӣ хел авоза дар саҳна ба ин мақом ба вай мақом хондана метонед. басона духтарҷони азиз, чанд сола ҳастед шумо? бисёр хуб. дар синфи 11 мехонед, на? ояндаи шумо консерватории миллии Тоҷикистон. барои ин ки суруди хонаи моро ман гӯш кардам ҳозир. лаҳни хондагитон, тарзи хондагитон бисёр хуб буд. баъд аз фалак хондед, бисёр хушрӯ буд. ояндаи шумо консерватории миллии Тоҷикистон. овозе эҳтиёт кунед. иш тарзе ки ҳозир бача хонд, Муродзода Хайрулло. хафа нашавед, ман овозам ба ин бача медиҳам, барои ин ки дар даври навбатӣ ман бояд шуморо бинам. ба шумо барори кор ва дар оянда шумо донишкадии консерватории миллии Тоҷикистон бояд омада хонед. барори кор. ман устод кати фикрам як. басонаҷон, шумо бояд рӯ афтода нашавед. ба гуфти устод шумо ҷоятон консерватория бо мехонед. бо мо шумо озмуни дигар ба мебинем. ман авозама ба Хайрулло метиҳам. ҳар яктаи шумо меъмори ҳаёти худ ҳастин, метавонед аз худ шахсияти бузургӣ пайдо созин ё ин ки баръакс. ҳамаш кор кандар коре. Хайрулло артисти хуб аст. дар саҳна маҳорати саҳнавият, дар саҳна озодӣ. имрӯз рости гап ба ман
фақат ҳаму вокал хондагитон ба як маҳорати овозтона нишон додин. Дастуруди ки хонден и тоналиси шумо набуд, диапазони овозатонро фарқ кана ба ман боша. аз рӯи истеъдоди доштагитон ман шумода мехостам овозтон, не ки айрӯи сурудои хондем ман овозмам духтар басона ба медиҳам. айрӯи сурудои иҷро кардагӣ имрӯз басона фикр мекунам, ба фикри ман баландтар буд. Не ки маҳорати баланд дорӣ, истеъдоди хуб дорӣ, ҳартонам беҳад маҳоратҳои хуб дорен, ҳартон муваффақ бошен. хуб, ташаккур устодон. Акнун фикр дорам ки овози ман қавле мегӯянд охирон аст ва қариб ки ҳалкунанда аст. Лек фикри ман дар он аст ки Хайрулло ҳам хуб аст, басона ҳам хуб аст. фикри ман он аст ки басонаро ман дар ҳақиқат мехоҳам дар даври сеюм бинам. Ман дар ҳақиқат мехоҳам. Аз чӣ сабаб? Аз сабабе ки дар шумо ҳам ҳиссиёт ҳаст, ҳам ин суруде ки шумо иҷро кардед бо як намедонам, як ман дилро дидам дар ин суруд. Хайрулло истеъдодат ҳаст. хоб дар бобати ин суханам кардам, фикр дорам лозим нест барои он ки бо ҳам кор кардем, ҳам чиз. Лек ман овози худро ба басона медиҳам. ба мо имконият медодед ки ҳардуяшон ба даври сеюм мегузаштанд. Азбас ки фикр дорам ки агар яке аз онҳо нагузаранд, мо бисёр чизро гум мекунем. Аз ҳамин сабаб пешниҳоди ман ҳамин аст ки ҳам басона гузарад, ҳам Хайрулло гузарад. дастгирӣ мекунед устодон? ҳардуи шуморо ман мехоҳам дар даври се бинам. басона барои чӣ ту гиря кардӣ дар саҳна? вақте ки аъзои ҳакамон аввал ба ту баҳогузорӣ карданд, ман фикр кардам ки дар ин озмун ғолиб намебароям, вале баъдан ман дидам ки дар ин озмун ғолиб баромадам ва аз ҳунару маҳорати худам хеле розӣ ҳастам ва кӯшиш мекунам ки дар даври сеюм бо тайёрии ҷиддӣ биёям ва барои ҳамин аз чашмонам ашк ҷорӣ шуд. хайр, ҳеҷ гап не бахсонад. мо ҳардуямон кӯшиш кардем, маҳоратамонро нишон додем ва асос ин ки ба даври сеюм роҳат ёфтем. ба мо муваффақият, мо ба тайёрии ҷиддӣ ба даври сеюм меоем ва инчунин ташаккур ба телевизиони Баҳористон бори дигар. акнун иштирокчиёни жанри вокалро лозим меояд ки ҷиҳати баҳои сазовор гирифтан дар даври ниҳоӣ ҷиддитар тамрин намоянд. дар паси дар бошад, ду навозандаи наврас мунтазири баромади худ ҳастанд. онҳо чӣ ҳиссиёт дошта бошанд? ман ҷураев ғиёсизоӣ, хонандаи синфи 9 гимназияи рақами 9 ба номи Низоми Ганҷавӣ мебошам. ман имрӯз бо тайёрӣ ҷиддӣ омадам ва мехоҳам дар ин озмун ғолиб оям. дар даври аввал тайёриҳо хуб буд, вале дар ин давр боз ҳам мехоҳем зиёдтар ҳунару маҳорати худро нишон диҳем ва ғолиб оям. ман бисёр тамрин кардам, ман аз худ боварӣ дорам ва ман бояд ғолиб бароям. салому алайкум, хуш омадед ба даври дуюми шоу барномаи озмуни Парвин. раҳмат. хуб, мегуфтед ки даври дуюм аст, аъзои ҳакамон низ зиёдтар ҳастанд ва рақобатҳо низ ҷиддитар мешаванд. Мегуфтед ки чӣ гуна тайёриҳо ҳастанд? хай, тайёрӣ дидем, ҳаракат мекунем ки ғолиб оем. ба ин мақсад омадем ба ин ҷо. хуб, мегуфтед ки асаре ки айни ҳол менавозед чӣ ном дорад ва тӯли чанд муддат аст ки рӯяшон кор кардаед? асаре ки якум менавозам, ин оҳанги шарқӣ ном дорад. ин оҳангро ман аз кӯдакӣ менавозам. имрӯз бо минусовка менавозам ва ҳаракат мекунам хурдару нағзтар навозам. хуб, ташаккури зиёд. марҳамат, саҳна аст шумо.
السلام علیکم. من جورایب غیاث‌الدین خواننده صنف 9 گیمنازیوم رقم 9 به نام نظامی گنجوی می باشم. من امروز آهنگ با نام آهنگ شرقی تیار کردم و میخوام به شما پیشکش نمایم. من давлатова бибиҷон хатмкардаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 деҳаи махшавади ноҳияи айнӣ мебошам. ин даври дуюм аст ки ман дар шоу барномаи озмуни парвин баромад карда истодам.
از دور یکم آهنگ سیر گلی لاله رو نوازش کرده سزاوار جای دوم گردیدم و حالا در دور دوم باشد آهنگ بهار که از استاد بهرام قادر است آن را پیشکش میکنم. من در بسیار چاره‌بینی‌های ناحیوی ولایتی اشتراک کردم. در چاره‌بینی ولایتی سوخت که آزمون تنبورنوازان و دوتارنوازان برگزار گردیده بود در آنجا اشتراک کرده سزاوار جای دوم گردیدم. در چاره‌بینی‌های ناحیه عینی باشد اشتراک کرده سزاوار جایهای نوایان گردیدم که آن چاره‌بینی‌ها اندلب، تاجیکستان وطن عزیز من و دیگر چاره‌بینی‌ها بود. رقیب من بسیار نوازنده ماهر است ولی من کمتر هیجان دارم. با وجود این کوشش میکنم که غالب برایم. امروز اثری بهار را نوازش میکنم که این آهنگ از استاد بهرام قادر است. سلام علیکم، خوش آمدید. شما رو به دور دوم شو برنامه آزمونی پروین خوش آمدید میگه. تشکری زیاد. خوب میگفتید که کدام خصوصیت همین اسباب دمره به شما پسند آمد که شما با همین اسباب دمره رو آوردید؟ بسیار خصوصیت های این به من معقول شد که من به این رو آوردم. کدام خصوصیتش؟ معلم ما که بسیار تر این اسباب رو می نواختند دمبره نواز بودند، هم پدرم هستند. من وقتی که آن کس می نواختند من بسیار شوق و رغبت زیاد پیدا کرده و این وابسته شدم. خوب تشکر زیاد. حالا دور دوم است و میگفتید که شما با تیاری جدی آمده اید؟ بله با تیاری جدی آمدم. و امروز کدام اثر رو می نوازید و طول چند مدت است که مشق کردید؟ طول 1 ماه است که من این اثر رو مشق کرده ایستادم. این اثر آهنگ بهار نام دارد، آهنگ استاد بهرام قادر. خوب تشکر زیاد. شما را لکه در صحنه انتظار هستند. به شما موفقیت. تشکر زیاد. السلام علیکم. من دولت‌آوا بیبی جان ختم کرده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 28 دهه مخشوتی ناحیه عینی می باشم. آهنگی که من حالا پیشکش میکنم آهنگ از ایجادیات استاد بهرام قادر است. یک لحظه یا پرچه یگون آهنگی با دلتون نزدیک اگر خوب میشد که یگون
я лаҳза ҳам боша техникатонро нишон медодин. Марҳамат гӯстин. ташаккури зиёд ба ҳарди шумо барои саҳна баромадан. имрӯз тайёрии навохтани шумо аллакай ҳунари худаш мегӯяд ки дар кадом сатҳ ҳаст, яъне ки бо устод кор кардааст. маълум аст ки ниёзи касбӣ маҳорати вайам фарқ мекунад, навохтанашам аллакай ба дараҷаи касбӣ омода расидагӣ аст. бибиҷон шумо худомӯз ҳастед, фикр мекунам, барое ки оҳангое ки шумо иҷро кардед саршавиаш мисол менавозед, аммо оҳанг давомашро мисол ҳар чизе ки дили худатон мехоҳад ҳамонро навохта истодем. ҳар як рубоиёт ё ки ғазал муайян сухано дорад. мусиқӣ ҳам хел аст. оҳанг бояд ҳам хел сар шид, нима авҷаш бояд ягон намуд дига авҷаш, яъне ки муайян аст. имрӯз гарчанде ман хурсандам шумо дар ноҳияи дурдасти айни думра ба даст мегирен, ки ба ӯ мардум қои думра хос набуд. ман мехостум шумо оянда биёед дар ягон донишгаҳи олӣ, дар консерватория бошад, дар институти санъат бошад, сабақ гиреду хонеду оянда рафта дар ҳамин ноҳия мактаби думранавозонро ташкил кунед. ба ҳарди шумо муваффақият.
дар давраҳои дигар ғиёсиддин ман мехостам шуморо бинам. ман овозама ба ғиёсиддин метиҳам. ғиёсиддин амин якум асаратон айники аз оне ки муҳаммаҷон муминов. лекин шумо микс кардагия бибиҷон шумо рӯ афтода нашавед, инҷа озмун аст, ояндаи хуб доред. шумо агар ҳамин ба гуфти устод мадхолов, шумо агар хонед дар консерватория ҷудоям нағз мешуд, маҳорататонам баланд мешуд. рӯ афтода нашавед, майлаш. умуман ман як чизро гуфтанӣ ҳастам ба ҳарди шумо, ба шахсоне ки дар ин саҳна баромад мекунанд, ҳамкасбони азиз, ман барои чи ҳамкасб мегӯм, барои он ки шуморам қариб баробари мо ҳамкасб ҳастед, аллакай дар саҳнаҳо баромад мекунед. ҳозир пес аз шумо хондан дар жанри вокал басона каме роҳафтода шуд. роҳафтода шудан дар кор нест. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон мо хусусан ба кадрҳои ҷавони зан ниёз дорем. ҳам театрҳо ниёз доранд, ҳам гурӯҳҳои рақсию гурӯҳҳои ҳунарие ки дар тамоми ҷумҳурӣ фаъолият мекунанд ниёз доранд. мо ба шумо ниёз дорем. ман бисёр хурсанд шудам ки шумо аз ноҳияи дурдасти айнӣ дунбариқти омада навохтед. аз ноҳияи айнӣ ҳофизо, навозандаҳои бузург баромадагӣ ҳастанд. худи як хосияти зарафшонӣ, Орзугул Хуҷамова ва дигарҳо ҳастанд. барои ҳамин оянда ман гуфтодиам, боз шумо такрор мекунам ки духтарҷони азиз, ояндаи шумо консерваторияи миллии Тоҷикистон, хоҳед дар марказ кор мекунед, хоҳед ба ноҳия меравед кор мекунед. барои ҳамин асбоб ин нон аст, нон метиҳад. шумо ба ҳеҷ вақт партофтан дар кор нест. баъд аз ин ҷо баромадан дучанд меҳнат кардан дар кор кардан дар кор бо оянда озмун ҳаст. худи ман дар 25 озмун баромад кардам, дар якташ ҷоиза гирифтам. ин ягон ҷои бааш нест аст. ва вақте ки рақиби шумо аз шумо каме ки пурқувваттар аст, ина дар ҳақиқатан гуфтан дар кор ки ҳа рақиби ман каме аз ман бақувват аст, ҳам аз ҷиҳати навозандагӣ, ҳам аз ҷиҳати техникӣ. ин ягон чизи вай надорад. барои ҳамин ба шумо бурдборӣ оянда мо дар консерваторияи миллӣ шуморо диданӣ мехоҳем. аллакай тамом кардед ё не? ҳамроҳи падаратон машқ кунед, бо бисёртар кор кунед. оянда мо консерватория ба ки Ғиёсиддин Ҷураев имрӯз каме пеш буданд, ҳам аз ҷиҳати навозандагӣ, аз ҷиҳати техникӣ, аз ҷиҳати маҳорат. барои ҳамин овозам ман ба шумо метиҳам. бурдборӣ ба ҳарду шумо. дар ҳақиқат имрӯз Ғиёсиддин ҳамун тавре ки шахсан ман мехоҳам дидан асбобҳои навохтани асбобҳои мусиқиро Ғиёсиддин имрӯз ба ман нишон дод, ба мо нишон дод. барои ҳаминам дар даври дигар ман Ғиёсиддинро мехоҳам дидан ва бибиҷон аз шумо хоҳиши зиёд дорам ки дар ҳақиқат ҳусни шумо зебо аст ва навохтанатонам гӯем ки дар сатҳи бадам нест, дар сатҳи хуб аст. лек Ғиёсиддин каме пештар буд ва камтар зиёдтар кор кунед. барои ҳамин як мақсади хуб монед ки ҳамин асбобро шумо бештар, хубтар ва гӯем ки хубтар аз худ мекунед ва ба соли дигар мо шуморо интизор. ташаккур. саломат бошед. من گفته بودم که رقیب من خیلی از من بهتر است و هرچند که من کوشش کردم به غالبیت کمی نرسیدم و من راه افتاده نیستم. البته راه افتاده نشو. من همچون نوازنده میگم که تو نیز یک نوازنده خوب هستی. تو از راه دور آمدی و این خودش یک موفقیت کلان است. در آینده آزمون ها زیادند. تو میتوانی در آنها اشتراک ورزی و جایهای نمایان را اشغال نمایی. در همین شو آزمون پروین میتوانی
سال آینده آماده هنر مهارت خود را باز سنجیم. تشکر زیاد غیاس‌الدین. من باز کوشش میکنم که سال دیگر آمده در این آزمون اشتراک کنم. ژانری навбатӣ дар лоиҳаи мо рақс аст. то кадом андоза раққосаҳои наврас омодагӣ диданд ва чӣ гуна маҳорати худро пешниҳод мекунанд? айни ҳол шоҳид хоҳем шуд. ман набиҳои дилрабо дар коллеҷи тиббии ҷумҳуриявии тоҷикистон таҳсил мекунам. ман аввал дар мактаби мусиқӣ ки ба номи Миратулло Атоев таҳсил мекардам. ман аз хурдӣ ба рақсидан хеле завқ доштам ва устоди ман Холва Хуршеда мебошад. ва ҳарчанде ки ман дар коллеҷи тиббӣ мехонам, дар оянда мехоҳам ки устоди рақс шавам. ман имрӯз хеле тайёрии хуб дида омадам ва мехоҳам маҳорати худамро нишон диҳам, чунки ин даври дуюм мебошад ва доворон низ хеле сахтгир мебошанд. кӯшиш мекунам ки холӣ бароям. салому алайкум дилрабо, хуш омадед ба даври дуюми шоу барномаи озмуни Парвин. раҳмати калом. дилрабо, чӣ гуна ки мо медонем шумо ба коллеҷи тиббӣ дохил шудед. оё шумо дар оянда рақсатонро идома додани ҳастед? бале, идома доданиам ва мехоҳам ки устоди рақс шавам. яъне дар оянда мехоҳед ки устоди рақс шавед, вале ба коллеҷи тиббӣ дохил шудед? бале. хуб, мегуфтед ки имрӯз тайёриҳо чӣ гуна ҳастанд? яъне даври дуюм аст, рақобат ҷиддитар аст, аъзои ҳакамон низ сахтгир ҳастанд. чӣ тавре медонед? дар дилтон тарс, ҳаяҷон надоред? не, ман тарсу ҳаяҷон надорам. ман тайёри ҷиддӣ дида омадам ва мехоҳам маҳорати худамро нишон диҳам. пас марҳамат, шуморо ба саҳна даъват карда истоданд. марҳамат, саҳна аст шумо. ассалому алайкум. ман Набиева Дилрабо дар коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ таҳсил мекунам. имрӯз рақси худамро пешкаши шумо мекунам. ман Ашуро Матлуба тӯли 5 сол мебошад ки дар мактаби санъати бачагонаи шаҳри Норак машқу тамринҳо менамоям. устоди ман дар ин ҷода Наҷмиддинова Нозигул мебошад. ман дар даври аввали озмунии Парвин бо 2 рақс соҳиби ҷои аввал гаштам. рақси аввали ман ин рақси Бухороӣ буд, рақси дуюмам Навои Кӯҳсор ва ман кӯшиш менамоям ва бо тайёрии ҷиддӣ омадаам ки дар ин даври дуюм ба даври сеюм рухат пайдо намоям. ман имрӯз дар озмунии Парвин 2 то рақс иҷро менамоям. якеаш рақси дутор мебошад ва
дуюм рақсам рақси афғонӣ мебошад ва боварӣ дорам ки ба даври сеюм рохат пайдо менамоям, зеро машқу тамринҳои зиёд менамоям. салом алейкум матлуба, шумо чӣ гуна ҳастед, чӣ хел ҳастед? хуб, нағз, шумо чӣ хел? нағз раҳмат, шуморо ба даври дуюми шоу-барномаи озмунии Парвин хушомадед мегӯем. Боварӣ дорем ки бо тайёрии ҷиддӣ омадед. дар бораи тайёриятон гап мезадед, мегуфтед ки оё ягон рақси нав омода кардед? албатта, ман 2 то рақси нав иҷро кардам, омода кардам бо ҳамроҳии устода Наҷмиддинова Нозигул ва мо боварӣ дорем ки аз ин давр низ бо ғолибият аз ин дар мебароем. мегуфтед ки тӯли чанд муддат аст ки рақсатонро тамрин кардед ва рақсе ки дар даври аввал кардед, яъне онро такроран иҷро намекунед? Не, албатта онро такроран иҷро намекунем. Ман тӯли ҳудудан 1 моҳ мешавад ки рақсамро омода месозам ва ҳоло бошад тайёр хуб аст. Тайёрӣ хуб аст. хуб, ташаккури зиёд аз ҳакамон, шуморо аллакай интизор аст. ба шумо муваффақият, умедворем ғолибиятро ба даст мебиред. Раҳмат. ман ашро матлуба хонандаи синфи 5-уми мактаби санъати бачагонаи шаҳри Норак мебошам. Устодам дар ин ҷода Наҷмиддинова Нозигул мебошад. Ман ҳозир рақсамро пешниҳоди шумоён мегардонам.
одатан дар лоиҳа барои баҳогузории дуруст аз ҷониби ҳакамон иштирокчиён ду рақс пешниҳод мекунанд. пас аз як лаҳзаи мусиқӣ мебинем ки онҳо боз кадом рақсҳоро тайёр кардаанд. خماری دیدنی نازت دارم یک تبسم کن یک تبسم کن زیتاب غمزه هایت بیقرارم یک تبسم کن یک تبسم کن برام که دوست می‌دارم تو را گفتم شک نبود شک نبود من در گفته هایم استوارم یک تبسم کن یک تبسم کن همه در شادی و غم روی به سوی تو میارم توی محبوب جان و غم گسارم یک ترحم کن همه در شادی و غم روی به سوی تو میارم توی محبوب جان و غم گسارم یک ترحم کن خماری دیدنی نازت دارم یک تبسم کن یک تبسم کن زیتاب غمزه هایت بیقرارم یک تبسم کن یک تبسم کن برام که دوست می‌دارم تو را گفتم شک نبود شک نبود من در گفته هایم استوارم یک تبسم کن یک تبسم کن غزل را اسرای برجسته خطی تو میبایم من از تو یک تبسم انتظارم یک تبسم کن غزل را اسرای برجسته خطی تو میبایم من از تو یک تبسم انتظارم یک تبسم کن خماری دیدنی نازت دارم یک تبسم کن یک تبسم کن زیتاب غمزه هایت بیقرارم یک تبسم کن یک تبسم کن برام که دوست می‌دارم تو را گفتم شک نبود شک نبود من در گفته هایم استوارم یک تبسم کن یک تبسم کن من در گفته هایم استوارم یک تبسم کن یک تبسم کن
афсус ки ман да ҳамин озмун надидам не техника не ягон сюжети рақстона надидам. афсус ман намедонам чӣ ба устодонатон ҳамиха кор кардам. дилработ шумо мимикатон хушрӯ, қадду қомати хушрӯ доред, қомататона рост намекунед, кифтотона мебардоред, мусиқия гӯш намекунед, ҳамон ҳаракатое ки зарб ҳаст зарба намефаҳмед. матлуба ашурова ман хаёл мекунам ки хайр шумо мумкин ин ба гунаҳгор нестед. якум давра гузашта ба дуюм давр омадед. шумо бояд як рақсое мерақсидед ки мо бояд техникатона медидем. якум рақстон сюжетатон буд, лекин рақс набуд. рақс кушода нашуд. рӯ афтода нашавен, машқ кунен. ду рақси асосие ки шумо пешкаш кардем бояд асар озмунӣ мешава, асартҳои консертӣ мешава, асарҳои барои гӯш кардан. имрӯз асаре ки шумо оҳанги пешниҳод кардем аз рақс дида шоуш бисёртар буд. тавлак бо думра баромадед. мисол агар консерт мешуд ҳамин номери пешкашкардагии шумо беҳад зал нақс қабул мекард. дилрабо рақсеро пешкаш кард ки постановкаи хубтар дошт ва маҳорат техникаҳои гуногунро нишон дод. рӯ афтода нашин. барои манам дар ҳақиқат ҳарду шумо дилрабо мо дар даври якум гуфтагӣ будем. ҳамин китфо дар ҳақиқат ман бо рақс зиёд сару кор надорам, лек ҳамчун тамошобин ба ман ин чиз камтар нороҳат мекунад. ҳамин ки китфо гардани зебо доред, чеҳраи зебо доред, хоб қадду қомати зебо доред, ҳамин кушодан дар кор камтарак. ин аз шумо вобаста аст. аз ҳамин сабаб барои ман гӯем ки рақси шумо на он қадар манхоз шуд. ҳамчун он суханҳое ки мо дар даври якум гуфтем ислоҳ нашуд. хоб дар бобати матлуба ашурова рақсаш барои ман як чиз хурсандовар аст ки ҳамин рақси шумо як сюжет дошт, гӯем ки як қиссаеро мебурд, лек дар ҳақиқат рақс пурра набуд, ягон элементҳои қин надошт. ягон ҳамчун муаллима гуфтанд, ягон гӯем ки шумо ҳамчун рол бозӣ кардеду, лекин рақси пурра набуд. ба тайёриятон ташаккури зиёд, барои он ки шумо бениҳоят зиёд тайёрӣ дидед. хоб ҳамун сюжетро як нафари шишта ҳамин чизро навишта буд, карда буд. аз ҳамин сабаб ташаккури зиёд мегӯям, лек ба ман рақс писанд наомад. на якум рақс, на дуюм рақс. аз хафа набошед. ин гувоҳӣ медиҳад аз он ки шумо бояд зиёдтар машқ кунеду, зиёдтар гӯем ки як мақсад гузореду, ба ин мақсадатон расед. гӯш кинед, ҳозир ҳарду шумо хоҳарчои азиз то даври ниҳоии сеюма муваффақ мо мемонем. барои он ки тайёр мешен, рақсҳои нақс тайёр мекунед, аз рӯи сюжет, аз рӯи маҳорат, аз рӯи вай якта рақс тайёр мекунед, мебиёед омада ҳакамот нигоҳ мекунанд. аз рӯи ҳакамот касе ки агар ба қувват баромад ба даври ниҳоӣ мегузарад. ҳардутон як жанр интихоб мекунедон, ҳамина мо мебинем. агар шумо беҳтарин бошед, мо шумояд дар даври сеюм мегузарем. Ҳамин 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 ҳ
дилрабо, ту баъд аз анҷоми барнома чӣ ҳиссиёт дорӣ? аз сабабе ки ман донишҷӯ ҳастам, ба ман вақт хеле кам буд ва рақси худамро ман тамрин карда натавонистам ва мехоҳам дар оянда доварон ба ман чиз хатогие гуфта ислоҳ кунам. ба гуфти ту доварон ҳақ буданд хатогиҳои моро гуфтанд? бале ҳақ буданд. мо хеле саросема шудем ва мусиқиро гӯш накардем ва мехоҳам ки ин хатогиҳои худамро ислоҳ кунам. бояд мо ҷиддитар тамрин кунем, бале? маҳорати иштирокчиён дар барномаи аввали даври дуюм аллакай манзури доварон ва бинандагон гардид. ба нафароне ки ба даври ниҳоӣ роҳхат гирифтанд лозим меояд бо устодон ҷиддитар омодагӣ бинанд, зеро дар даври ниҳоӣ рақобатҳо вазнинтар хоҳанд шуд. мо ба ҳамаи иштирокчиёни даври дуюми лоиҳа барор мехоҳем. پروین پروین دنیا با هم شود رنگین ما این آینده سازی وطن وطن روشن به مثل پروین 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 دنیا با هم شود رنگین ما این آینده سازی وطن وطن روشن به مثل پروین شود رنگین ما این آینده سازی وطن وطن روشن به مثل پروین وطن جهان و جانی ما وطن دل و زبانی ما ترانه خوانی کشوره وطن ترانه خوانی ما وطن جهان و جانی ما وطن دل و زبانی ما ترانه خوانی کشوره وطن ترانه خوانی ما پروین پروین دنیا با هم شود رنگین ما این آینده سازی وطن وطن روشن به مثل پروین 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 دنیا با هم شود رنگین ما این آینده سازی وطن وطن روشن به مثل پروین намоиши навбатии даври дуюми шоҳбарномаи озмунии парвин низ ба анҷом расид. албатта ғолибонро дар даври ниҳоӣ рақобати ҷиддие интизор аст. ин буд намоиши шоҳбарномаи озмунии парвин ки ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон бахшида шуда буд.